ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Дӯстони азиз, омади Иди Саиди Қурбонро ба ҳамаи шумо табрик мегӯям ва бигзор ҳамеша дар хонадони ҳар яки мо шумо пур аз неъматҳои Худованд ва пур аз лабхандҳои писаракҳои азизи мо бошанд. бисёре савол медиҳанд ки дар Тоҷикистон рӯзи Ид чандум числа аст ва вақти намоз кадом соат аст. ба ҳамин хотир дӯстони азиз, барои ҳама фаҳмидан бешаки як то лайкро зер кунед, то ин ки онҳо ҳам бохабар шаванд мисли шумо. ва баъдан ҳозир ман мегӯям ки дар Тоҷикистон кадом рӯз аст. Дар Тоҷикистон рӯзи Иди Саиди Қурбон 9 июли соли 2022 дар Тоҷикистон баргузор мегардад. ва вақти намоз соати чанд аст? Асос соати 6 намоз баргузор мегардад, яъне 6:00 шумо метавонед ки намозҳои худро адо кунед ва дар баробари адо кардани намозҳои худ дар ҳаққи мо бандагон ҳам дуо кунед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад ва кадоме ки берун аз Тоҷикистон аст, соғ саломат ба ватан баргардед ба назди падару модар, зану фарзанд. Видеоро ҳатман паҳн кунед то идҳои дигар. Худованд нигаҳбонатон бошад. канали мо дар сомонаи YouTube Ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.